ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар жилмассив қарор дорем. ду остановка болотар аз гардиши фурудгоҳ. аз ин тараф сеюм база, чордомаи гардиши фурудгоҳ ва рост ро ба сӯи Садбарг. аз ин тараф бошад дог ва рост ро ба сӯи 7 ва 9 километр. хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, кӯчаи Кардегинский. аз раҳи калон то хонаи тақрибан 1,5 километр. дуюм остановкаи масҷиди ҷумъахонӣ. бисёр бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз. аз гардиши жилмассив то хонаи ду остановка мебошад дӯстони азиз. ман ҳамин дуюм остановкаи масҷиди ҷумъахонӣ мегӯянд ва як остановка болотар ҷои калечкаи маршруткаву автобусо мебошад дӯстони азиз. аз ин тараф мактаб аст, аз ин тараф масҷид, назди раҳи мошингарда ҷойгир аст дӯстони азиз. бениҳоят варианти хуб аст. метавонед ҳавлия харидорӣ кунед. тамошобинони гиромӣ, қисме ки назди раҳи мошингарда ҷойгир мебошад, ҳамин қисмашро метавонед ба ягон намуд тиҷорат табдил диҳед дӯстони азиз. мисол метавонед дар инҷо махоза кунед, нуқтаи таъмири мошинҳо кунед, шина монтаж ки дигар намуд тиҷорате ки ба шумо писанд аст дӯстони азиз. ва боз ман ҳамин трубое ки мебинед, инҳо барои таъмир овардагианд дӯстони азиз. канализатсияро таъмир кардесанд, канализатсия кардесанд. марҳамат, худи ҳавлии фурӯшӣ 12 сотиқ замин мебошад. 5 дар хона дорад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед ба ҳазур мошин меғунҷад, ҳатто 2 мошин меғунҷад агар дар кор бошад. ва дар ҳавлӣ 2 бинои истиқоматӣ аст. якум бинои истиқоматӣ. дар ин бино якта комната, боз 2 ҳуҷраи дигар, ошхона ва ҳамом, боз дар тагаш такхона, дар инҷо ҳам такхона ҳаст. ва дуюм бинои истиқоматӣ. дар дуюм бино дӯстони азиз, боз 2 ҳуҷраи дигар, ҳоҷатхона ва ҳамом. аз якум бинои истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона мебошад дӯстони азиз. кондитсионер ҳаст. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад дӯстони азиз. фақат ҳамин курпачову либосош намегиранд, тамом дигар ҳамаи чизош меистад. хонае мехаред, медуроену зиндагӣ мекунед. ин бошад даромадгоҳ, роҳрав, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, ҳамом ва сеюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи кӯтакона. ҳамаи ҳамин мебелҳо дӯстони азиз нав мебошанд. ин ошхона. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. кухни, гарнитур, яхдон, пасудамоечная машина, хулас ҳамаи чизҳо меистад. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. марҳамат. ва чӣ хеле ки мебинед, таъмираш ҳам хуб аст. ва дӯстони азиз, ин ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳамом ва мана ҳамин қисми ошхона, қисме ки кафел кардагӣ, тёпли пол дорам дӯстони азиз. ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. кондитсионер ҳаст, телевизор ҳаст, тёпли пол ҳаст. марҳамат дӯстони азиз. боз як чизи дигарро хотир расон мекунем. баъзе камбудиҳои хона ки дар таъмираш мебошад, ҳамонро дӯстони азиз соҳиби хона таъмир карда баъд аз он ба харидор меспоранд. ҳозир аллакай ба наздикӣ соҳиби хона ҳавлия каме таъмир мекунанд, баъд аз он ба харидор меспоранд. барои ҳамин баъзе камбудиҳое ки ҳастанд, ҳавоя ислоҳ карда меспоранд дӯстони азиз. инҷо бошад ҳамом, термекс ҳаст. дар инҷо ман ҳамин гуна такхона ҳаст, ҳамчун кладовка метавонед истифода баред. дар инҷо бошад боз як такхонаи дигар. ва ин бошад бинои
بیاری رسان بینوی دویم در اینجا. چهارم حجره استقامتی این باشد. پنجم حجره حجرت خونه و حمام. چخیلی که گفتیم صاحب خونه аллакай ба наздикӣ хоная каме таъмир карда баъд аз он ба шумо меспорам дӯстони азиз. ҳамин биноам каме таъмир карда меспорамтон. оиди ин чиз метавонем ба соҳиби хона занг занед, маслиҳат кунед. нархи хона бошад $130,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали дом тиҷои барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин авормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.